ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. яке аз ситораҳои дурахшони UFC Шон О Мэлли бо рекорди 14-1 эълон кард ки бо ҷангварони топи вазни худ қуввоозмоӣ карда метавонад ва ҳатто онҳоро шикаст дода метавонад. биён суханҳои О Меллиро гӯш мекунем. фикр мекунем ки ман Пётр Янро мезанам, Тиҷей Дилашов ва Кори Сентхагенро мезанам. фикр мекунем ки ҳамаи и бачаҳоро зада метавонам. барои ин корро кардан ман ҳамаи малакаҳои лозимиро дорам. ман танҳо 26 солаям ва ман беҳтар шуда истодаам. одамо фикр мекунанд ки ман гӯштин гирифта наметавонам, аммо онҳо иштибоҳ мекунанд. намедонам ки шумо ки будани таканори гомиро медонед ё не, аммо ман ӯро нафасгир кардагиам. ман 8 дақиқа дар греплинг бо Гилберт Мелендес қуввоозмоӣ кардам. ӯ камарбанди сиёҳ дар ҷуҷитсу дорад ва ӯ хеле аз ман азимтар аст ва ман бо ӯ гӯштин гирифта ничия кардам. ман гӯштин ҳам гирифта метавонам, гуфтааст О Мелли. ва дӯстон, дар ҳақиқат Шон О Мелли бо гӯштингирҳои сахт бо қоидаҳои греплинг гӯштин гирифтааст ва натиҷаи хуб нишон додааст ва ӯ зарбаи хеле вазнин дорад. аммо ман фикр мекунам ки барои бо ҷангварони номбар кардааш ӯ ҳоло омода нест. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро нависен. дӯсти деринаи Ҳабиб Нурмагомедов Тони Фергюсон дар саҳифаи инстаграми худ як навори хеле шавқовар монд ки ба Ҳабиб Нурмагомедов ва худи ӯ тааллуқ дорад. биён тамошо мекунем. дӯстон, ки фаҳмид ки ин фрагмент аз кадом филми Жан-Клод Ван Дам аст? касе ки фаҳмида бошад дар комментари номи филми Ван Дамро нависен. UFC имрӯз расман саҳнаи муҳорибаи чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера ва довталаб барои камарбанд Дастин Порьеро эълон карданд. акнун Чарлз Оливера ва Дастин Порье рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 дар қафас вомехӯранд ва беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. дӯстон, ба фикри шумо энд стил мешава ё ин ки энд ню, яъне дар вазни сабук чемпиони нав мешава ё ин ки Оливера камарбанди худро ҳифз мекунад? чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг дар саҳифаи инстаграми худ варзигари тоҷик Муин Гафуровро қайд карда чунин навишт: бурдборӣ ба ин ҷангвар дар ҳафтаи оянда, навиштааст чемпион. хотиррасон мекунем ки Муин Гафуров муҳорибаи худро аллакай рӯзи 7 сентябр дар турнири Dana White Contender серия зидди варзигар аз Канада Чад Анхелигер мегзаронад. ахеди Алҷамин Стерлинг боша муҳорибаи навбатии худро зидди Пётр Ян дар турнири UFC 267 дар Абу-Даби рӯзи 3 октябр мегзаронад. шаби гузашта Ҷастин Гэтжи гуфт ки Майкл Чендлерро бад мебинад ва кӯшиш мекунад ки дар вақти муҳориба ӯро ба нокаут рой кунад. имрӯз боша Чендлер дар ин суханҳои Гэтжи ҷавоб дод: ба ман оҳиста оҳиста роҳ гаштан маъқул нест ва ягон вақт маъқул набуд. то охир бояд рафт. рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC 268 вомехӯрем. касе ки якум шуда ба қафо қадам мегузора, ҳамон шахс тарсончак аст. дар баландӣ вомехӯрем, навиштааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Гэтжи ва Чендлер расман рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад ва суханҳои ҷангвароро ба назар гирифта фикр мекунам дӯстон ки моро муҳорибаи сахт интизор аст. дӯстон, ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.